бай. Бародарои ман, дӯстдорони Toyota Camry 2 тамошо кунед. Яте дига камричаи хушрӯяк дар канали Авто Дубай. ТЖ номерошо нигоҳ кунед, чӣ хушрӯяк аст. Номераш хушрӯяк, лабавояш хушрӯяк аст, лабавои антиблик бардаро. Мотор 2.5 солаш 2010, охираш 2011 мебарорад, ҳуҷҷатош ба неки 2010 солаш. Нигоҳ кунед, чӣ хушрӯяк аст. Мошина бардарои ман нархаша 135 гуфта истодагӣ будам, барои шумо 125 000 сом срочно бисёр некам тарак муомила дорад. Аз номи канали мо мебиёед, гап мезанед. Светаш мокри асфалт, камбудиш бардарои не пешаш кам бампераш кор дорад. Як бампери пеш кор дорад, тамом дига ягон ҷош кор надорад. Кузуфош дига ҷош хушрӯяк аст. Балонош дар ҳолати хуб, дискош размери 17, диски эскаги як бошам тамошо мекунем. Ду глуштела, номерошо нигоҳ кунед, 5000 задни камера ҳам дорад. Ягон ҷош дига кор надошад. Мошинчашон хушрӯяк аст бардаро. Марҳамат на, эска харо. нигоҳ кунед қаду қоматша некем ҳамин Camry 2 эска аз мода нарафта. Салони сиёҳ бо салонош хушрӯ ина инҷошо бо чӣ кадаги айл кантар кадаги ба инҷош бояд металлик шад. Дига чӣ хушрӯяк аст. Сидени лифт, винкод мезанед бинед кен чӣ гап аст дар винкод. Винкод азанед бинед ам пешашам бампераш камтар задаги меган арабакош кор кардаги набаст. 204 000 мил пробег, ошибка надорад, бензини холӣ, монитори Android. Кондитсионер пешка хай кор мекунад, ҳамаш қоидави, коробка автомат. Дига чӣ гап занем дига ҳама ҷош қоидави, потолокошам алькантар кадаги, люк дорад, потолоки сиёҳ.